این تشخیص درکار نیست یا اینکه با این تشخیص ولی بروقت است. با واتساپ من، تلگرام، اینستاگرام من садказ ё қоғози коронография, ЭКГ, УЗИ ва анализҳоро сурат гирифта партофтааст ки мепурсанд: духтур, ман ҳамаи ҳамин ташхисҳоро гузаштам, дили ман солим будааст, лекин шикоятҳое ки доштам то ҳозир ҳаст. Барои табобат ман чӣ доруро хӯрам? Гуфта навистиам. Коронография ин методи инвазив мебошад ки ҳангоми коронография дар теги рентген бо сим даромада ба рагҳои дили шумо контраст расонда мешавад ки стеноз ҳаст ё ин ки нест, аниқ карда мешавад. Лекин пеш аз ин методҳои беинвазивӣ вуҷуд дорад ки аниқ карда тавонад, яъне ташхис карда тавонад. Якум, ташхис аз муоинаи духтур сар мешавад ки ба шумо кадом намуди ташхиси иловагӣ даркор таъин мекунад. Дуюм, ЭКГ. Сеюм, УЗИ дил, яъне эхокардиография. Чорум, редмил тест ЭКГ. Дар 70-80% ҳолат муоинаи духтур, ЭКГ, УЗИ дил, эхокардиография даркор мешавад холос. Ва ҳамаи ҳаминҳо агар ташхис карда натавонад, редмил тест, ЭКГ ё ин ки стресс эхокардиография истифода бурда мешавад. Ва пас аз муоина ЭКГ, редмил тест, УЗИ дил яъне эхокардиография духтур иши меёбад, дар ин ҳолат коронография таъин карда мешавад. Ман Қурбоналиев Ҷонибек, духтур кардиолог ва мутахассиси ташхиси УЗИ мебошам ки дар як кабинет муоина мекунам. ЭКГ даркор бошад, ЭКГ, УЗИ даркор бошад, УЗИ. Агар тредмил тест даркор шуда монад, тредмил тест худам мегузаронам ва бемории шуморо ташхис мекунем ва табобат мекунем.